боварӣ дорӣ инҷа бигзарӣ? ҳо боварӣ аст, ҳатман мегзарем. Як кина гзарем чӣ? Ҳей, ягон хел дига мегзарем да? Таға воймай бад гап задӣ, на фурамон намемонем. Братчика синни сола ҷавона якавна кори накӣ мурда табарам хонатон. Ман ҷавонам бошум не ки задагиам шуморо. Додарҷон, бахта проблема нахар. Ҳей! Рост бестен? Дан табиги айвон. Братчика ҳурматит кардем, не ки гузарондӣ. Братчика дар кӯчату нафаҳмидӣ? Ака, ҳамин сағира мада маъқул нашид. Рост мегӯйне ки ёра фаҳмондан дар кор муким. Хуб бифаҳмон.